ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Сумонаи Рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашто мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳару шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба сайти мо рӯй кунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинои мо бохабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Яке мошини фурӯшӣ аст бародарон. Opel Astra A6 ки соли бароишаш 2008 сол ки бензини холӣ аст. Абиё мотораш 1.6 бародарон. Коробкаш механика. Мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Мошин радной краскаш бародарон. Задаги пуштаги умуман ҳуҷҷатошам ҳаста. Мега обогрев сидени, электропакет, салон тоза, пробег 222000 пробег дорад бародарон. мошин мега беҳад ба састани хуб аст. владелиси сеюм мошин мега дасти сеюм одам нагаштиса айни ҳол, яъне ки мошин беҳаго камуди ременча мега нав алиш кадаги, помпошам нав алиш кадаги мега. мошин кожни салон дора бародарон. мошина мега ай учет синематам кадам мешавад. 4 диска, 4 баллоно ҳамаш нав аст. састани мошин беҳтарин. мошин дар Москва аст. город Шелкова гуфтаги аст. нархаш 340,000 рубл ки боз муомила ва савдои хуб мекунем. мега аз шумо илтимос ва хоҳиш дорам ки фақат одамони харидор мега одами коргара кор мекунам. мега пасияни бисёри бад телефонда мумкин нест. мега фақат одамони конкретна мехаридаги илтимос. хоб дар рақамошон имо WhatsApp пайваст дорам. кадомтон мехаред мошина маҷбур 100% саи владелис маромат тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон. Mazda CX-7 аст ки соли бароишаш 2008 сол ки бензини холия. абиё мотораш 2 литр, коробкаш автомат. мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4 баллонои 80%, 4 диска, салон тоза, электропакет, кондитсионер. мошин ҳамаи чизҳои лозимии замонавиро дорад ки кожа мега салон полни худ кожа. беҳтарин састани мошин хелай дасти ягодам нагаштаги мегири ҳай мекунӣ бе расход. мошин дар ноҳияи Темурмалик қарор дорад, яъне ки советский. нархаш 100,000 сомония бо арзонтар савдо мекунем. конкретна одамони мехаридагӣ. рақамо шуда WhatsApp пайваст рақамо расӣ аст. дар рақамо шуда WhatsApp пайваст кадомтон ки мехарем муомила мекунем. мега мошин ҳама чизҳои лозимиро дорад. мошин састаниш беҳтарин бе расход. кадомтон ки мехарем маромат тамос гирем. бештар маълумотро ба шумо мефаҳмонанд. хоб шумо агар ҳамхали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки дошта бошед барои реклама кардан, маромат сурат ва маълумотро рӯй кунем. мо инам хеле рекламада мемонем. скутери фурӯшӣ аст бародарон. скутер мотоцикл ки састани хуб срочно $100 мега бо нархи арзон мефурӯшем. скутер қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир. нархаш 2500 сомония бародарони азиз. дигар маълумотро соҳиб шумо мега худмон мефаҳмонем. бехати бад $100 мега чӣ камбудӣ ки дора ки надора ки созе ҳамаша худаш мефаҳмонад. дар ноҳияи Қумсангир нархаш 2500 сомония ки бародарон боз ҳамирам савдо ва муомила мекунем. мега арзонтар метиём. хеле худ дар хеле нархҳо ёфтан хеле бадон. агар кадомтон мехаред маромат, яъне ки сол шаванд ки солои нав бародарон. рақамои тисел доран кор мекунанд. маромат тамос гирен. бештар маълумотро ба шумо мефаҳмонанд. скутер аз шумо хоҳиш ки лайк бепул амонӣ ва имконият бошад ҳамин навори моро силкаша дар WhatsApp имо то падлиса кунед. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон. ВАЗ Дистак 099 ҳаст ки соли бароишаш 2001 сол ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. абиё мотораш 1.6 инжектора. коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мега нав мотор кадаги аст. ҳуҷҷатҳои мошин то августи 2022 ки бародарон қариб 11 моҳи дига меша 1 сол ҳуҷҷат. хоб мошин мега 4 диска, 4 баллонои аз худаш, яъне ки нормал мега. мошин мега ай мусофеда мега састани хубай. мошини қай дар хона хоба мега, яъне ки састани беҳтарин срочно мефурӯша мега бо нархи 15000 сомонӣ арзона мешавад. мошин дар шаҳри бохта яъне шаҳри Қурғонтепа дар айни ҳол қарор дорад. радной краска инам хеле бародарони азиз састаниш беҳтарин аст.
ба кадоме то ки маъқул аст марамат аз 15000 сомонӣ бо арзон мекунем мега рақамҳои тоҷикистон ва рақамҳои россия аста имо ватсап пайваст доранд мега арзонтар кадам метиҳем мега садошона сундар курай марамат мошинчаи хуб айдаст натиҳем. мошини фурӯшии навбатии саббарадорон Opel Astra F ки дар кузуфи караван соли барои 1996 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. ҳабиё моторш 6 литри простой, коробкааш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. раднои краскаи барадорон 4 баллонҳои 70%, яъне ки дискаҳои худаш мошин хайдарош ручной аст. мошин мега нахадо аст, садошона мефурӯшем бо нархи 27000 сомонӣ. ягон чи муомила мекунанд дар назди капоти мошин мошинам люк дора нахада хай бинем мошинча нархшда арзанда тоза туфтиса салоншам беҳтарин ай. кадом то ки мехарем мошин дар ноҳияи ёвон айни ҳол қарор дорад рақамошон кор мекунад марамат тамос гирен аз шумо хоҳиш дорам ки кам кардена одамои мехаридагӣ чӣ маълумот дорен аминҷо фаҳмондагӣ аст кадомешо ки хай агар харидор бошед нафаҳмида бошен тамос гиред. мошинчаи фурӯшии навбатии саббарадорон Daewoo Tico аст ки соли барои 1996 солае ки бензини холия мега абиё мотораш 0.8 литри экономни кам масраф. коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. краскаи раднои намхали вишнёвия барои аз намхали радно дизайн ай бамперош яъне сафед намхали чихели дизайн заводской. мошин мега нахадва мега сундаркораи мошина дар фурӯш мондиян. мошин 12500 сомония 96 сол савдо муомилаи хубам дорад. дар ноҳияи Конибодом айни ҳол қарор дорад. ба кадом дӯстоне ки дар кор бошад аз ин территория суроғ карда буданд Daewoo Tico маърамат метавонед ки тамос гирифта пурра маълумотша аз мошини соҳиби Daewoo гиред. мошини фурӯшии навбатии саббарадорон Opel Astra F ки дар кузуфи караван як таи дигар соли барои 1996 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. ҳавиё моторш 6 литри простой, коробкааш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега яксола ҳуҷҷат дорад 4 баллонҳои нав 4 диска аккумулятори пачка мошин мега масъала антифриз алиш кадаги аст барадорон 100% кор мекунад. мошин дар шаҳри бохтаре шаҳри Қорғонтепа айни ҳол нархаш 17000 сомония барадорон азиз. мошин мега хай бо ягон чи муомила ки мошина соҳибаш дар Россия не ки ҳамин номеро шуда мегафон лафа чизи пайваст карда кор мекуна фақат кан кредна одамои мехаридагӣ хай камбудша нагуфтиян мошин беҳад бад арзона ки 17000 сомонӣ. агар ки мошин савдо нашуда бошад шумо метавонед ки савдо карда гирем фақат одамони кан кредна мехаридагӣ марамат метавонед ки тамос гирем. мошинчаи фурӯшии навбатии саббарадорон Mercedes-Benz C-Class ки сечка соли барои 1995 солае ки сӯзишвориш мега дизеле абиё мотор 2 литр коробка механика мошин мега нахадо дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина мега нав ҳуҷҷат кардагим яксола додари пеш электропакет диска мошин мега нахадо номеру транзит хай ки ҷойша ки нафаҳмида бошед аз соҳибашон занг зада мегиред. айни ҳол қарор дорад дар ноҳия бобоҷон ғафуров тарафҳои хуҷанд мешавад бардун азиз нархаш 28000 сомония боз савдо ҳам дорад салоншам тоза мошин мега нахада 28000 сомонӣ ки 95 солай боз муомила дора мега соҳибшон маърамат метавонед ки тамос гирифта бештар маълумотҳои пурраша аз соҳибашон гирем мошин бехад бад арзон аст маърамат успед кунен ва хареша. мошинчаи фурӯшии навбатии саббарадорон Opel Vectra A аст ки соли барои 1992 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. абиё моторш 6 литри коробкааш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникаи мошин мега ай ҷош заводид меша фурсат дота камбудӣ дора мега мошин мега аккумулятор надора ва як краскаш мекунем мега қати як ду ҷои бамперош мега безеб шудага мега ва ҳамихе обши краска мекунем дигар ҳама ҷош 100% мега мошин мега ай ҷош заводид мешавад хадавой 4 диска 4 баллонҳои средни ва люкам дорад. мошин мега бо нархи арзон мефурӯшем мега 10500 сомонӣ бо арзонтар карда мега яъне савдо карда метиҳем дар ноҳияи ёвон айни ҳол қарор дорад 90 сол яъне ки 10500 сомонӣ балонш мега як 60% ҳаст мошин ай ҷош заводид мешавад фақат камбуди краска ва ҳамин хел аккумулятор маърамат тамос гирем.
мошини фурӯшӣ ҳаст бародарон бояд тега аст Mercedes-Benz C-класс ки сечка соли барои 1994 сола ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Абиё моторош 2 литра коробкаша автомат гуфтан аст соҳибшон. 4 баллонаи 70%, 4 диска радной краска намхали шоколадный цвет. Хай бу бародарон худтон бинен, лекин нагуфта ки номероша қатишон метия наметия иша бухтон анех када мегирен. Салон тоза, мошин мега нахаду аст. Хай бо бештар маълумота мепурсем. Мошин дар ноҳияи Файзобод айни ҳол нархаш 45000 сомония савдо ҳам дорад. ва кадоми шумо хес сечка ки дар коса марамат метавонед ки бо маълумот гиред, барое ки нагуфтем ки сечка элеганса, классика ёки объёмния чӣ хеле нагуфтем, маълумотош беҳад бад кам аст. галавни ба шумо светаш ҳам чӯш агар ки маъқул боша, мошина хай боса маълумотша мегиред, марамат занг занед. мошинчаи фурӯшии навбатӣ аст бародарон Opel Astra F дар кузуфи хечбек соли барои 1995 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Абиё моторош 6 литри простой, коробка механикаи, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ду дари пеш мега электропакетай, мошин мега 4 диска дорад, 4 баллонаи 70%, мошин мега люк, состоянияш беҳтарин, ҳамаш кор мекунад. хай ки ҷойша ки бардор нафаҳмед, узр бисёри баъд гап намезанем, аз соҳибашон мегирем. мошин нархаш 29500 сомония ки муомила ҳам дора мегӯяд, муомилаи хуб ва мошин дар территорияи шаҳри Душанбе қарор дорад. ва кадоми шумо ки маъқул аст маромат тамос гирем, бештари маълумотша аз соҳибашон мефаҳмонед. аз шумо хоҳиш ки лайк бепултона гузоред, яъне ки дареқ надорем ва имконият бошад навори моро дар ватсапи мутопадиса кунем. чӣ мошине ки ба шумо дар кор аст, дар комментари нависед кадом сол чӣ хел мошин. мо албатта мошини гуфтагии шумо дар видеои оянда пешкаш мекунем. Фақат шумо сабр кунед ва лайкотона фаромӯш накунед. мошинчаи фурӯшии навбатӣ аст бародарон ятега аст Opel Astra F ки дар кузуфи седан соли барои 1995 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё моторош 6 литр, коробкаш механикаи, мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мега состоянияш нахаду, тенҷи бада 4 диска, 4 баллонаи соза мега 60-70%, мошин мега нахаду мегири фақат мекунем хеле радной краска хеле савза бародарон. маълумотош хай пурра бад аст, фақат одамони конкретна боша мега дигарша ба шумо хучон мефаҳмондиам. мошин дар ноҳияи ёбон айни ҳол қарор дорад, нархаш 32000 сомония ки боз савдо ва муомила мекунем мега диска писка баллон 70% ҳамаш 100%. арзонтар када метия мега соҳибшон, марамат рақамошо тисел аст, кор мекунад. фақат аз шумо хоҳиш ки конкретна одамони мехаридаги занг занад. хоб шумо агарам хали мошинои фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира, мағоза ягон техника барои реклама кардан, метавонед ки сурат ва маълумотша роӣ кунед. мо дар видеои оянда инамихе рекламада мегузорем. ин буд 12 мошини фурӯшии мо. то видеои оянда худои нигҳбонтон.